Նավիկ MC Զարբայ սախտ HM Records. Вахте мера сабагуш овози пианино миёрам ба ёд мау садои дилнишина у хандаи дилфиреб лабои чубарги себ қине гуфтаниш бареб пунозакои базеб нишаста такя бадар мобайни чордеволда ёди ишқи бебаҳо мара оварди ҳолда ки учаши зарбаи сахте ба майнаи сара ки дига нахича шинохта метонавна мара зарбаи сахте ба сару хотираша ай даст дод фаромӯш кад ишқ монаи зарба мара шикаст дод рӯи рахти хоб вақте ки ба худ омадай кома мара дид болои сараш дане ки надонист нома мехостум дод бизанам боми беморхона ларза ки хатои ма буд ҳамаш бояд намегзаштум арза намерасидем ба ин рӯз агар мекардум эҳтиёт гармии хуни ҷавонӣ сурати ай ҳад зиёд и модарта и падарат и шапата иш додарат ма ҳаму бераҳме ки ин рӯз ора овард ба сарат кӯшиш ки ба ёд биёрӣ нахо набоша ягон роҳ духтуро ёвен илоча туй доштем мо ба дидим моҳ наҷот битен ишқи мора гирьяву нолаву зора шанси камай мега табиб шояд ки дига наёра ба ёдаш гузашташа чӣ коре ки буд мо кардем ҳамиқа ай даст мо номад ки юра ай даст натем наметонам паст кунам дарду азоби виҷдонма ки ба чӣ бало овардум ёри баробар ба ҷонма мо байни чор девол нишаста зору ҳайронма афсӯс ки дери бачид ай карда пушаймонма суратора бин шояд ки чизе ба ёдат зана прогулка шаҳри душанбе кинотеатри ватана кӯшиш ки ба ёд биёри ҳарфи гапои задама ҳар бегаҳ мебаримша ҷое ки кадем садама не ки афсӯс наметонад чизе ба ёд биёра даво давом беҳудаe меганум дига чӣ чора надорам меҳре гарчи дар дилаш нисбатум кина нест намега дӯстат медорам ҳиссиёти пешина нест намехоҳам бе ту бошам бе ҳамаи чизе кам бошем мегум ай саршинос бишем ай сарошиқи ҳам бошем ай сари навма биём вохӯри гулбукетода не ки дига зарулём не прогулка када пиёда ҳаётмон ранги пештара ширин бе дарди ғам боша хотирам ҷам боша ташвиши дилам кам боша ҳар як нафасам беалам бесӯхтане чӯшам боша ёрам бимона чӯ ёр намефорам ҷурам боша не ки баъди зарба наметонам шинохта чапашид қасри ишқи мо дига намеша сохта мегам ма месӯзам сахт да ёдаш нест орзуҳош чӣ мешава ахираш дилам мега интизор бош On the beat.